Ассалому алейкум дӯстони азиз. Мехоҳам ки аввали видеода ҳаматонда раҳмат бугум барои гапои нақстон, барои ниятҳои нақстон, пожеланиёе ки шумо омада менависед. Ташаккури зиёд ба ҳама. имрӯз мехостам ки як влог съёмка кунам. Навигарии нав надорем озирашда. Идрис мактаб рафтаистай, ҳамиқа навигарӣ буд ва омӯхта шидаистай мактабаш ҳама нағз маъқулаша камтарак телефон тарафи худам гардонам ва Анисҷон Садиқ ма ай пишти кором. Идрис дар мактабаш нағз маъқул фикр мекунам барои ки вай гап зада наметавонам кунам ки саҳар вақте ки минибус мебиёд аввал мемеравам мешинад мебиёяй мактаб. Як-ду рӯз камтарак гирякадагӣ омад. Занг заду маълимаша пурсидам ки чӣ гапай. Гуфтанд ки ҳами правилои навда Идрис да камтарак қинай. Гуфтам ну тогда это нормально барои Идрис. Вай да ҳама вақт то як моҳа вақт дар кора, айди ҳафта то як моҳа ки камтарак омӯхта шава, бо тем более ҷои нав, мактаб, там свои правила, мумкин нестай любой момент хоҳӣ хези равӣ бозӣ кунӣ чӣ. Камтарак осонай мактаби особенный кӯдаков все равно осонтара. Не ки қайбат, не ки ранги Садик чизе ки фората ҳам хеле книда. Барои ҳамин фикр мекунам ки ҳозираш да камтар қинайша هیچ گپ نیم ساز میشه و امروز روی کدوم مدرسه مکتب Анисҷон Садиқ خدمه پشت یک دو کارم رفتم اومدم اونجا در تلفن من نگرفته بودم. این تلفنی که سیومکا میکنم این جدا تلفن در خونه مونده بود تا یادم رو آوردم اخین رفته بودم. رفتم اخین کارم کردم. بعد اومدم بود اندون ما یک резинам ғалтид. من سبز کرده بودم شونه او هفته گذشته. رفتم گفتم که резинаш ғалтидагӣ. گفتن میخوای رنگ شالش کنی؟ گفتم ها. بعد انتخاب کردم کبوت سر аралаш. یک аралаш ایتم خیلی گناه برکتون خودش سفیده. همین میخوام با یک روزی دیگه شما در جدو میبینم نصیب اویدی برکتی و او خود در برای برکتی سیومکاتون کنم بگم که پولشا میسپره چند سو میشه و пулша медицинская страховка меспора ё не, кадом ҳолатода меспора, кадом ҳолатода намеспора, вообще чанд чихе. Ва бо як видеои дига мехоҳам дар бораи уходи рӯ гап занам. қатитон ира насиб дертарак сиёмка мекунам. нишонтон медиҳам ки ман чӣ истифода мебарам, кадом маски, кадом кремо. ихи крем ман вообще намекунам ҳичи. Очень редко кожаро увлажнять мекунам. туш камтарак тень и все. Дига ҳичи намекунам. ягон рӯз нишонтон медиҳам ки чӣ истифода мебарам. имрӯз просто ҳамиҷо омадам шиштам 1.5 соат шид. хат ҷобаҷо кардастам. Дар Германия хат чихеле ки гуфта будам дар як видео беҳад зиёд мебиёяд. ҳамаи чизаш ба хат мебиёяд. ҳоз нишонтон медиҳам ки чихеле папка дорам, чихеле ман сортировкашон мекунам. папкои қадара ва хатои ман мебиёяд. ман чӣ хатогӣ мекунам ки инҷода ҳамаша дар ин полка ҷо мекунам. имрӯз хат дар инҷо буд. где-то 2 моҳ 3 моҳ 1.5 моҳ мебиёяд меистанд. бисёр мода хат айрӯи Идрис мебиёяд, барои ки Идриса ҳамаи кораш хатакияй, ҳамаи чизаш мебиёяд ва ман вақт надорам ки дарав ҷобаҷошон кунам. барои мемонам мегӯм ҳайоли вақт маёбум. ана имрӯз вақт шид камтарак ва мехоҳам ҷобаҷо кардан. соатам 12 шид. баъди где-то 2-3 соат бояд ман ба сари Анис биром ва ҳоз нишонтон медиҳам камераро гарданам. ана мехе хат шишта ман инҷа отдельно папка дора ҳама ба худаш. папкаи Идрис оли ёша ҷудо нишонтон медиҳам. аввалда ки хатора ман мегирам инахе гирифта сортировкашон мекунам. и пачка айма, и пачка харидои ман, харидое ки ман онлайн мекунам. чихеле ки гуфта будам онлайн ки харид мекунам. баъди вай ана мехе хат борон мешава фақат. и тараф да здесь бояд ҳози 1-2 хата. инҷа да 1-2 хата бояд пур кунам. инҷа пур кунам, роӣ кунам. тут конвертода менависам, роӣ мекунам. усуда папкаи корим, бояд чизои кориро ҷобаҷо кунам. инҷа да ай дрини ҳамаи ҳамин хато немисӣ биромад. дарси немисӣ. и дарси немисиро мо да бачаҳои тоҷик ҳамин сол моҳи рамазон медарса қатимон гузашта буданд ва
ҳама 5 еврои ҷамъ када будан. Ҳамо чанд одаме ки ҷамъ кадан, чанд пули кишид, хайр кадагиам Тоҷикистонро кадаги будан. Зиёди одам омадан, хондан, дарс ёдмон додан ва бениҳоят мағз гузашта будан. Бачаҳое ки дар иҷа студентам, онлайн дарс гузашта будаем. این طرف در خطایی که ویزی باید پر کده روی کنم. ای ادریس با как всегда, Анис. ما در приглашение اومد برای выборы روزی 11 сентябрь. شهری ما در выборы بعضی شهرها در 13 сентябрь, بعضی شهرها در 12. در زمین انروی دیگر زمین رو نمیدونم. интеграцион срат барои иммигрантҳое ки дар иҷа вид на жительство дорам и так далее даъватнома омадагиашона мерам ё не маълум нест, барои ки соати 6 бегаи ман вақти кӯдакода хона намебурам онҷо. ана мехоҳ папкон ёзи хатора ман гирифта дар папка ҷобаҷо мекунам. мақсад инаи папкаи Идрис нишонтон метунам ахе мерава ҳамаи папка қати документош и так далее. Ман например менависам дар иҷа диагнозы, ин тарафда мерава МДК қати АОК и медицински страховка ва дальше ҳама папкаи ҳасани Идрис дора и қадар диагнозшай. И папкаи якуми Идрис ки қати диагнозуай ҷама Идрисай иҷада ҷудо мақсад садик, мактаб, пули садик, дига антрагу, ай ҳама чизи зиёд ҳами Идрис дора. ай рӯи ки ёрдами зиёд дар кораиша. Мақсад иҷа ма менависам фамилии ҳилфи другие антраги, баъд адринаш антраги айнснайсбетройун, лебенсҳилфе аплата, антрагои садик, ки ай садик вообще чӣ гап шидагиай. Мо 2 садик алиш кадагием қати Идрис ва Идрис садики махсус мерава барои контракт зиёда иҷа барои пули садика доданаш и так далее. ин сиёҳам айма мақсад менависам личные данные, да, чизе ки худам ай хона, бадрини хона, тетради хона, пули свет ки меспорам, иҷа ай штатмон чизе ки мебиёй ягон саволум дошта бошанд, иҷа пули садик омадагиай тоже штат и сюда АОК, также иҷа фетракои флат интернет, ҳамаи фетракои ки хонамай интернет, синжда банковские данные и синжда документои мошин. И папкаи кабут ҳамаи харидои ман, чхеле ки гуфтагим ки ман онлайн харид мекунам, ҳамаи мира бояд ҷобаҷо кунам. дар иҷа ҳастай менависам покупки договоры, потом ай фирмаи Кларна отдельно платежной системаи чизи меспорам, ай хат мебиёя, ай айнсунайнс хат мебиёя зиёд. чӣ дорем дар иҷа ай инчиндем либос заказ мекунам кӯдакода, ай майтоюс боз ҷои Идриса заказ мекунам, ото мақсад телевизор, вашмашин и так далее. ва папкаи кабутиха, папкаи сиёи ман конечно пур, вале чани Идрис ҳеч каду папка надора. бинед ин хата бинед ҳама папкаи майда конечно ҷони надора. аниса документои личные, садик и так далее. тамом боз ман ҳамаиро ҷобаҷо мекунам. ва дар иҷа 2 папкаи корим адам да документои дига одамо, чизе ки ман роспис мегирам одамои группамон и так далее. бояд ҷобаҷо кунам ҳамаиро. бо ай болои ҳамаи 2 кулок мусор, пучоқҳои хатои нодаркорӣ, флайери и так далее. одам камтарак гап монда мешава ҳамаиро сортировка карданда. иҷода отдельный конверт да ман ҷамъ мекунам хатое ки мода мебиёянд ва ҳамахе марка дорам, вест марка. ин маркора мешава ки ба пул алиш кадан барои ҳамин зиёди одамо ҷамъ мекунанд. мо ҷамъ намекунем, танҳо ҳамин фамилияи ҳилфи ма занаке ки мо дар ёрда мекунам, ай занак урусай
ва церковь меравад. Дар ҳамун церковь гуфт ки як ранги сандуқча доранд ки ҳамин бесмаркура ҷамъ мекунанд ва кӯдакода метиҳанд. Кӯдакое ки бепадару модар ҳастанд, сағирахонода мақсад ҳамхели ҷода метиҳанд ва ё ҳамин чизора ҷамъ карда баъд ба пул алиш мекунанд. Дида буд ки ман мепартом, ман намедонистам пеш аҳамият намедодам. Гуфтам хай марки ман медонам ки одамо ҷамъ мекунам, медонам ки какая-то ценность дорад, но не интересовалась. Бабади ки занак надамиша гуфт ҳар вақте ки ҳамхе харф мегӯям маркурам ҷамъ мекунем, вале маъзур будам дар кораи шумо ва метиҳам шаҳр вақт. Барои касе ки дар Германия агар чишмодан додатон набоша метавонем модароӣ кунем. Я ей передам. Биромадам, мерем ба сари ангиз. Мехостам ба автобус барам, вале автобус барвақт рафт имрӯз. Динам ҳам хебод. Дина хай успеҳ кардам. Вале вақте ки Аниса гирифтам бо обратно омадем остановка, автобус ним соат дер кард. И ҳама вақт ма дер кардам. Ма барвақт меравам, ма барвақт омадам, автобус дер мекунам. Ма гуфтам хай майли ага намебарам посилкама. Метим почта дава мерам садик майда. Камера мавзӯ тараф мекунам, шумо да камтар ҷо монда нишон медиҳед. Шаҳри мо ором майдаҳак. Имрӯз мо сирои зард додам, бурӯ азордам. Шаҳрмон беодам. Ба вақте ки дарут одам биёяку, вақти съёмка кунидам қасабӣ мешавам. Мегум когда не надо, наистина шумо одамо. Вақте ки ман мехоҳам съёмка кунам, ҳамаҳо меҷоям набирам. Мерем ин тараф. Калонроҳ дорам. Вале ман ба ин раҳ мерам. Чӣ нақлон кунам даже намедонам. Камтарак савол тенда. Комментария ба ман. Ягон чӣ нақлон кунам. Яхай меброи. То намедонӣ ки дар бораи чӣ гап зани. Дар бораи Германия бугӯи гап зани, ҳичи гапи нав нест. Фақат термин, запис, пеши як доктор, пеши дигар доктор, мактаб, садик. Фариёдат мекунанд, ин мехоҳанд гап задан, он мехоҳанд гап задан, ҳамқа гап мезананд. Хатое ки бо амирӯз нишонтон додам ку, ана чанд қайки гап мезананд, бо ҳамқа хатрои мекунанд. Тамом. Любят они. Сделать термин, поговорить. И в один разговор бо хатрои кунанд. жалюзиёша кадоме бардоштам. Ягон рӯз шаб агар бегоҳ мебурем, съёмкато мекунам бегаҳ да баъди соати 8, баъди соати 9, бо тобистон более-менее, зимистон баъди соати 5. ҳамихе чӣ хеле ки жалюзиёзи якуметаш овардагие ко ҳамихе мефуроранд и всё. Ҳеҷ кира намебинӣ, ҳеҷ чира намебинӣ. Светошон хуштагӣ, ҳамихе хаб ором мешинам. Меги нестам. Особенно шаҳри мода маълум мешава ки слишком тихо. Мебурӯи ҳечка нест. Инами ҳозир рӯзае нигоҳ кунед. Ҳамаи мошинода стоянка, як мошин мегзара тамом. Шумо представите ки дар шаб чӣ гапе. Шабам не бегаҳ, ина мода бегаҳ баъди соати 9 одамон наҳодарот мебурӯянд, молодёж мебурӯяд. Иҷо деха нест. Мумкин шаҳрҳои калонда ҳамхе боша, ки ман намедонам. Мо ахен ягон бор бегаҳ да нарафтем. Рафтагием бегоҳи рафтагием бегаҳҳои пеши соли нав у вақта ҳамаи ҷо пурай. Чуда дорем магазини Летов, ходи пушта. Инҷа фитнес зал дорем. И балконора бинем чӣ хушрӯа. ҳамашон яхела гул доранд. Намедонам ки ҳамира фирмитар ҳами одаме ки аренда меца мақсад ҳами хонора ҳаваи худаш ҳамада меоварда боша ки яхе мешинонанд ё ки жилсои хонаохчун.
ай пеши парикмахерский гузаштам. Парикмахерошуна дидам, гуфтам ана дар бораи чӣ мақа чумо гап мезанам, дар бораи парикмахерои немисӣ. Парикмахеро дар Германия 3 сол мехонанд. 3 сол ранги хидмон 10 рӯз не практика, 1 моҳ не, 1 сол 3 сол. Вале вақте ки шумо мерен пеши аму парикмахере ки немисай бо аму 3 сола хундагие, это такой ужас. Ман худам ягон бор нарафтам, вале духтаро сурат нишон додагия. Баъд духтаро суратро нишон додагия. Чӣ хеле ки парикмахерои худмон лестницара бирида метавонанд, мура каре карда метавонанд, ё ки мӯи дурост қати кор карда метавонанд, немисо хеле наметавонанд. Ё ҳами зиёди парикмахерое ки уже чанд сол шид стаж доранд, медонед стрижкое ки пацанайку калтаҳак кам пиракошонам хеле стрижка мекунам. Анам хеле стрижкара нағз карда метавонам. Тамом лестницара нағз намекунанд. Стрижкое ки мо худмо мекунем, ами урусо мекунанд, тоҷико мекунанд. Хеле стрижкора бояд парикмахери ё туркко бен. Ҳаму туркоам на ҳама вақт нағз метавонанд буридан, ё ин ки урусора кобен. Парикмахери ман я духтараки украинкай беҳад нағз пас мекунам. Ман охирон бор 5-6 соли нав будам да пешаш. Дига ҳоли нарафтам. Может быть ҳами тобистон мегардам, ами длина қати ба бо мерам. Ба и трапинка мерем рост садик. А пеши мактаб телефонам гирифта мегузарям, камеркапи ҳама нигоҳ мекунам. Барои ки кӯдакора особенно съёмка кардам, ки неста и вот родители прям смотрят. Гуфтам биёй ай бало дур чӣ бикашам. Мо ҳами семинарияи тарафи кор монда. Охирон боре ки рафта будем юлиш, да уҷа темаи датан шутса гузаштем. Тонкости будем дора ки бояд соблюдать кни. Эҳтиёт бошен, касе ки дар Германия эҳтиёт кунад. Иҷа дар садики мо площадкара нав кардам, то соли площадка набуд дар иҷа. И садик ҳамон садик калон ҳисоб мешавад. Корпуси нав у тарафда набуд, фақат як корпус доштад. Ва дар иҷа временный ранги вагончико оварда будам. Баъди ки у корпуса кушодам, вагонора бурдам на иҷа ва площадка кардам. Ира гирифтем. И бача бовар кунед, шабам хобе, рӯзам хобе. Ҳамин рӯз вақте ки ман пустикором рафтам, саҳар қати натонистем Аниса садик бурдам. Аввал мара бурдан Ахен ва Аниса овардан садик. Бобош овард. Аниса иҷа як бобо дорад. Як тарафи фирмаи Каритас, ранги красный крест. Мода ёрдам мекунам. Фамилиям Паттен ном дора. Ба фикрам ки ин мешава как крёстный отец, бигем переводишам хеле. Крёстный отец ами оила. Баъд уҷа волонтёро кор мекунам. Волонтёро кор мекунам ва ман заявление нависта будам ки ман баъзе вақт ёрдам дар корам. Ҳами особенно вақте ки Анис терапия дошт, Идрис терапия дошт, ман да ёрдам дар кор ва мара дар лист ожидания монда буданд, варти листа. И баъди где-то 1 сол зангам задан ки мо як одам дорем. Гуфтам майли ки омаданд я мардаки калонсол, мардаки пир ва ё зану шавҳар ҳастанд. Ҳар душон ранги волонтёр кор мекунанд. Ҳами плюс дар Германия медонен ҳамиш ки мада чиш маъқул ки ҳами одамои калонсолшон вақте ки пир шаванд намехоҳанд дар хона просто так шиштан, просто так вақтшона гузаронтан. Зиёди одамо мехоҳанд ранги волонтёр ёрдам кунанд. То волонтёри да считается кули бепул, неки 100 евро, 150 евро, 50 евро метавонад. Но несмотря на это беҳад кули зиёд мекунам. Мана чанд бор ҳами бобомон выручать кардагия Идриса Ахин бурдагиан. Имрӯз например ман наметонистам ягон хема наметонистам ба автобус расм то уҷара вақти дар корида 8:30 да бояд мешинам. Занг задам шона,
гуфтан майли мебарем. Алис хулоса ки ҳамуҷа хоб буд. Хоб рафт барои ки саат 6 сархистагӣ худаш хест. Идрисам бедор кард. Хайма мехезам барвақтак барои ки вира ҷамъ кардам дар кураи завтракшона сумкаи Идриса. Баъд ҳамон вақти вахин равида хобуш бурд. Ҳозир омадам ки бо хобе фақат хобкории бачак. Ҳамин эмисора оформление хонаҳошон дар мара ҳавас мекунад. Беҳад аккуратно, очин, со вкусом. Евроремонт меган, калимаи евроремонт аз ҷо омадаги ман намедонам, немисо надорам хеле ремонт дар хонаҳош. ин тараф ҳам ошхонаи частный. И дома штат сохтестай, мақсад шаҳр ва дар одамое ки кор мекунанд ойликшон пастай кор намекунанд, данам хеле одамо дода мешаванд. Неки штоби хонаро гирифтам, вон берехти гум шайн дар кураи як шайна, ин ки тада иҷозатнома метаки тадам хеле хона положена. Так, и сол шаҳри мода ай тарафи худям шаҳри Байсала беҳад хонаи шаҳрӣ зиёд шуда, хонаи давлатӣ то ист. Пока машина есть, мегзарим. Так нельзя, конечно, но вақт надорад. Автобуса интизор нашидам, мерам пиёдаш мода шаҳракона нишон буда. Ана ҳами тараф ҳамаш домои нав айутлав та ин охира ҳамаира имсод сохтам. Ём қатез кор мекунад. Вообще молодцы. Ҳамаи ҳамино набудам. Пешаи карантин ҳамино набудам. Нав сохтмоншон сар шидистам. Ана нигоҳ кунем ки пешаи карантин сохтмон доштам. Вақти карантинда бисёриҳо баъз кардан кора як моҳ ду моҳ. Ина боҳози моҳи август. Оформлениёшона бинед. Ай пушти трезаи ҳамиё бисёриҳо нағз мебинам. Ва чанд форумо дар хондагим духтароам менависанд ки шумо нағз мебинем ки гаштан асобина бегаҳ дар вақти светошон гирёнай хонаҳошона дунушона тамошо кардам. Зиёди одамон ҳастанд, ҳо, потому что у них очень красиво. Красиво, ако при условии ки шушта не бошад трезво. Но оформить мекунам так приятно, медонем, со вкусом. Элегантно. Не броско. Мучим гемша. Рафтагим дамаш мода ураҳан сёмка кардам. Дрон қати. Бо мешава ихе рафтан ростаки. Ой. Ҳамин хешид ба фикрам як влоги не о чём. Обо всём и не о чём. Ҳамара гап задем ва ҳечра гап назадем. Ягон духтарак пешим набурмад ки духтара съёмкатон кунем. Духтарои немисам ка духтарои хушруванд. Особенно молодежь. Занакошонам хушруванд. Они очень аккуратные, очень опрятные. Медунем естественные. Ранги тарафои расядан краска изъёт, хеле чиза намекунам. Одеколон, да, укол и так далее. Хочон, да, хочон. Очень приятный. Очень приятная внешность сторон. Вот сапедакан. Фигуры у них красивые. Они за собой следят, зал мировой. Хато пирошон. Отдельный зал бохастай. Зал мировой. Пирошон фақат мегардам, прогулка мекунам. Скандинавская ходьба гадонен. Хеле паличкои ҳастанд ки мегири умери. Ҳам хеле палкоқати меброям пиёда. Ва ёра мешава саҳари рӯз қати дида ё ки бегаҳда камаи бисёриёш саҳари рӯз қати меброям. Прогулка мекунам. Барои ҳамин сину соли миёнаи зиндагишон баланде.
ака молодежи ҳозирашони хеле мешава ё не намедонам, но одамои калони ки ҳозир дорам бақувватан. И духтарошон, как говорится, на вкус и цвет товарищей нет. Неки ма ҳамчун духтар бо духтарои ҳамиёра дида метавонам бигӯм ки духтарошон хушрӯ. На ҳамаш неки зиёд даша, они очень красивые, все равно европейская красота хушрӯа сама по себе. А её бисёрёшон бо аралашон. Немец хати, итальянец мақсад, Испания хати, Франция, хали аралашон красивые очень. А немисёи топ-тоза, они голубоглазые, мысляшон зард, немисёи тоза кама. Инҷа байсвалар тафил наистагия, ма камтарак дар бораи тафил шумо данақол кунем ва влогмона тамом мекунем имрӯзаш да ва мехостем чанд рӯза кам сёмка кунем, не ки ба ин қазиёт гапзании ма қатӣ бовар кунем дур дроз мешавам. Ана ин байсвалар тафил и маъное дорад ки одамое ки кор намекунанд, фарқ надорад ки немис ё ки вид на жительство дора ё ки постоянное место жительства надора ё ки одамое ки ранги паноҳандаанд дар инҷо, фарқи надорад. Одаме ки доходиш камай, ай штат, ай ҷоб центр ё ки ай социал метавона як коғаз гира ва иҷозат дора ки ҳамин тафил биёра. Тафил худаш чи ки ҳамин магазиное ки ҳастанд, мақсад тобистонда продукта тез безет мешаванд. К примеру, бисёртар ҳамин сабзавот, овощи, фрукты тез безет мешаванд ва ёдишон намешавад ки ҳамонро партоянд, барое ки мегӯянд ки ба партофтани вай мо наоборот ҳам исриф, ҳам это переработка, да, переобработкаи ҳамаи утилизацияи ҳамин мусор қинай. Поэтому у чизои просроченный нест, чизои безеп шидаги нест. Просто чизе ки як ду-се рӯз пас безеп метавонад шидан. Себи ки камтара мулоим шуд, арбузе ки камтара ки дига беста арбузе ки камтара ки дига беста безеп мешавад. Молочкае ки срок годностиш мақсад 3 рӯз мондагиай, 5 рӯз мондагиай, як ҳафта мондагиай, магазин медонад ки амра фурӯхта наметавонад. Магазинҳо қатъи ҳамин тафил кор мекунанд, дар ё метиҳанд, пул намегиранд, ҳамихе метиҳанд как пожертвование. Чизое ки ҳамин ба қалиби безеп мешавад, метиҳанд ҳамин тафилда ва тафил одамода метиҳанд, одамое ки доходшон камай. ҳар тафил ҳар хеле машҳурдагиам, баъзе шаҳрҳода сари одам 2 евро, баъзе шаҳрҳода сари одам 1 евро. Инаи шаҳри мо 1,5 евро. Ба фикрам фарқ надорад ки чанд одамай дар оила. Ҳамун карточкада менависем 1,5 евро метӣ ва ме дар рӯи очередта ждат мекунӣ. Чизе ки ҳаст по очереди гирифта ҳамуҷа метиҳам та ҳамун продуктора. Ранги ёрдам оилои камизоанда. Мо намерем, вақтам нест, укали ҷоам рафта. Медонем камтарак одам зиқ мешавад ки хеле давлат омади, камтарак бояд пеш равӣ. Як давлате ки имкониятҳои зиёд метиҳа одам дада и рафта. Хай намедонам, темаи спорный, намехоҳам дар бораи чиз гап занам, вале просто мехостам гуфтам ки ҳамин тафил худаш чия, ҳамихе ёрдам ки магазинҳо чизое ки ба харибӣ бояд безеп шаванд метиҳанд дар тафил ва тафил метиҳад дар одамо 1 евро, 1,5 евро, 2 евро да сари мақсад ҳар одам 1 евро ам бошад 5 евро ва ё ҳамин чизое ки метиҳанд шояд ки 30-40 евро бирояд. Молам дар хона расидем, ҳамихе мехостам хайтон бугум ира мебарем ҷош ва шумо дар бигум хай ҳама дар рӯзи нағз ҳафтаи пурбаракат ва то видеои оянда.